алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хосият, шаронский мастери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, бисёр нафаро чӣ гуна ба кор даъват мекунанд? Кор дар хона барои занҳои хонашин. Яъне ки чӣ маъне дора ҳамин мафҳум? Дӯстони азизи ман, кор дар хона барои занҳои хонашин бояд ана ин гуна бошад. Шумо бояд аз хона барои ягон чиз харидан умуман берун наравед. Шумо бояд як дастархон бор харида сипас ба фурӯши он машғул нашавед. Яъне ки шумо фақат бояд онлайн кор кунед. Дӯстони азизи ман, маҳз ҳамин гуна кор дар ширкати Атомия. Яъне ки шумо метавонед аз хона берун набромада, як дастархон бор нахарида, ба касе чизе нафрӯхта, дар муддати кӯтоҳ тиҷорати онлайниро оғоз кунед. Барои ин чӣ кор кардам дар кора, дӯстони азиз? Занҳои азиз, барои дар хона бо тиҷорат машғул шудан, аз хона берун набромада, ҳама корҳоро тариқи телефон кардам. Шумо дар ғайри телефон WhatsApp дар кора ва дар коре ки дар ширкати Атоми регистратсия шавед. Ширкати Атоми ин як ширкате ҳаста ки дар Корея таъсис ёфтагӣ ва дар тамоми дунё фаъолият мекунад. Ва дӯстони азизи ман, вақте ки шумо регистратсия мешавед, регистратсия ройгона. Дар як сол як бор шумо ягон маҳсулоти ширката мехаред ва аз кадом ҳисоб шумо маош мегиред. Аз ҳисобе ки шумо